ассалому алайкум дӯстони азиз, апа ва хӯракҳои ширини ман, модарони бениҳоят меҳрубон, ҳама кас захш омадем ба канали мо. Умедворам ки сиҳату саломат ҳастен ва ирӯза видеои худмонро сар мекунем ай тайёр кардани чебурекҳои ҳам болаззат, ҳам зебо, ҳам бо алафҳои баҳорӣ. маҳсулотҳои лозима бошад дар рӯи экран навистагиам. боз як бори дигар такрор мекунем. 1 стакан оби гарм, 1 қошуқча намак, орд то сахт шудани зволамона. И барои хамираш дар кор мешавад. Баъдан дар начинкаш бошад алаф ҳамроҳ мекунем, пудина, испалоқ, баъд пиёзе ки дар хӯрок меандозем, анам хали пиёз меандозем. баъд хай шумо чӣ намуд алаферо ки дӯст медорен метавонен ки истифода кунен. метавонен ки фарш истифода кунен, каду истифода кунен, ҳар чӣ ки дили шумо мехоҳанд метавонен ки истифода кунен. дар инҷа бошад зволамона сахт такак мегирем. дар инҷа духтаро азбаски видео дарози бад мешид, ман ин қадар ами зволара хелидагиам, кам нишон додагиам, не ки чӣ қадар хамира бисёр, ҳам қадар бисёр агар хамира бихелен, агар хамири мо ҳам хеле эластически, ҳам хушрӯ мешавад. ҳамин секрети чебурек зволаш хушрӯ омаданаш дар ҳамие ки мо бояд ҳамун зволара бисёри бад бутонен, агар як 20 дақиқа 30 дақиқа ҳамун зволатона бихелен, беҳад зволаи хушрӯ мебарояд. баъд ҳамун резонак мешавад, хрустяш ки мешавад, шумода маъқул мешавад. метавонен ки 1-2 қошуқ рӯған ҳамроҳ кунен. ман рӯған ҳамроҳ накардам, лекин агар ки ҳамроҳ кунем боз болаззаттар мешавад. метавонен ки сливични масло ҳамроҳ кунен, 1 чайни 2 қошуқ. хай хоҳиши худтона бо нигоҳ кунен. дар инҷа хай чӣ хеле дидестед, мо алафҳои худмонро тоза кардестем. алафҳои мо гуфта яъне анамин пудина, испалоқ, ана дар инҷа бошад пиёзи ки дар хӯрок меандозем, ора майда мекунем, пиёзи нав, пиёзи ба маззаҳай. ҳамаи маҳсулотамона хушрӯвак реза мекунем. камтар 1 даст сковородка тафт метем. дар рафти видео ҳамаи ёро ман хушрӯвак нишон додагиам, нозикии ошқатӣ, то ин ки хоҳаракҳои мо ки нигоҳ мекунанд, ёд гирифтан мехоҳанд, ҳамқадар сода шавад барои ёд гирифтаншон. ҳазор раҳмати калон дӯстони беҳтарини ман барои дастгириҳо, барои подписатсия, лайк, комментария. кадоме ки вақти худша ҷудо мекунад, видеои моро тамошо мекунад ва дастгирӣ мекунад, зиёд аз ҳамаи шумо ман миннатдорам. хеле хурсандам ки шуморо дорам. шумо беҳтаринҳои ман. ман шуморо барои Аллоҳ дӯст медорам. дар комментариҳо менависен ки апаҷон мо шуморо дӯст медорем. ман ҳам шуморо дӯст медорам, хоҳаракҳои ман. дӯстони беҳтарини ман, дар инҷа мехоҳам ки як дӯсти наздики худман, апаи Миҷгонаҷонро ба шумо шинос кунам. Миҷгонаҷон дар ширкати атомӣ кор мекунанд. мехоҳанд ки нозикиҳои корро ба занҳои мо омӯзонанд. ширкати атомӣ яке аз ширкатҳое ҳастад ки рекорди худша задагӣ аллакай аз рӯи маҳсулотҳои беҳтаринаш. анам як хема ки шумо дар борааш бисёр шунидагӣ ҳастен, дар рӯи ҳамун маҳсулот 3 сол карисо чӣ кардагианд, кор кардагиану баъд ин маҳсулоти ами нотакрора ихтироъ карда баровардагианд. ҳамаи узвҳои ами бадани инсонда фоида дорад. чӣ беморие шумо дошта бошед, ҳамун бемории шуморо ёфта муолиҷа мекунанд. барои ҳамин духтарҳо номерои рӯи экранда нависен. ин дӯсти наздики мо Миҷгонаҷон шумода нозикии корро мефаҳмонанд. агар маҳсулот лозим бошад шумода маҳсулот дастрас мекунанд. духтаро пешвақт маҳсулотҳои ширкати атомиро айрасия заказ мекардем, хай дертарак меомад мерасид. ҳозир хеле неста заказ мекунем, дар миёнаи 1 рӯз 2 рӯз мебиёд дар дасти шумо мерасад. номероро дар рӯи экран мондагиам. дӯстони азиз, метавонен ки нависен. апаи Миҷгонаҷон дарҳол шумода ҷавоб метиҳанд, спонсори беҳтаринанд. ҳама якҷоя якдигарро дастгирӣ карда ба қуллаҳои баланди ширкати атомӣ рафта мерасен. ҳам худтона ҷавон нигаҳ мекунен, ай маҳсулотҳои беҳтаринаш истифода карда, ҳам оиликҳои нағз ба даст меорен. дар инҷа бошад гиёҳҳои шифобахши худмонро реза кардестем. духтаро ҳамин алафҳои баҳорӣ пур аз витаминҳо ай бовар кунен. ҳама намуди витаминҳо дар дохили ҳамин гиёҳҳо ҳастанд.
пудина, испалоқ, ҷағ, бо якчанд намуд алафҳои дига ҳастанд. Ҳамаи ё пурраи ҳамаи витаминҳои чӣ қадар метавонем дар ҳамин баҳор ки ҳамин гиёҳҳо арзониянд, бисёранд, худрӯянд, дар ҳамаи ҷо ҳастанд. Ҳамаи алафҳо шумо зиёд истифода кунед, то ин ки худтона ай витаминҳо бой кунед. бовар кунед духтаро, ҳамин гиёҳҳое ки мо дар ватани худ дорем, дига ҳамин давлатҳо орзу мекунанд ки ҳам хел гиёҳҳо дошта бошанд, гиёҳҳое ки чӣ қадар фоиданоканд, витаминош зиёданд. Некем ин чизҳо мода арзония барои ҳамин ай фурсат истифода барено, айн ҳамин гиёҳакҳое ки сервитаминанд истифода кунед. инам хел хайр. Ҳамаи ҳамин гиёҳҳоро реза кардем, як дона пиёзам реза кардем. дар инҷа бошад намак мекунем. намак ба хоҳиши дили худтон, кадоме шӯртар мехӯрад шӯртар бикунад, кадоме ки камнамак мехӯрад бохоҳед камнамактар кунад. баъд хеле якҷоя мекунем шаё дар сковородка. кам тарак, бисёр не духтаро, кам тарак тафт метиҳем, барое ки дар сковородка вақте мо мепазем ҳамин чебурека алафҳои дурнаш хом намонад. гуфта як кам тарак тафт метиҳему мегирем ша. баъд алафҳои мо ҳам хеле зиёд метобад, бисёр бигирем шумо. вақте ки мо чӣ мекунем, як тафт метиҳем, беҳад кам мешаванд. я нигоҳ кунед, дар сковородка хеле андохта будам. вақте кам тарак тафт додӣ, камтар мешаванд. шумо битавонед бисёр истифода кунед. ина дар инҷа бошад ҳамун зуволаҳои худмона чӣ мекунем, ба кулчачаҳо тақсим мекунем. агар шумо чебуреки майда майда кардан хоҳед, метавонед ки шумораша зиёд кунед. агар ки калон калон хоҳед, агар хай ченини ма калон калон бигиред. ма бовар кунед саросима будам, барои ҳамин тез тез кардам, калон калон гирифтум ма, ки ҳамин як чандта шавад, ҳамин фарзандо дар дутаи бихӯранд. корум ки бисёртар будак, барои ҳамин майдакорӣ карда наистодуму калон калон кардам. духтарако, баъд телеграм канал дорум, силкаша дар якум комментария мемонам. кадоме ки телеграм дорад, дар омада подписатсия кунед, дар оҷарам дастгирӣ кунед. ҳаррӯза пухтупаз рецептоша мондан мегирам дар оҷарам. дар ютуб дурустпас серӯзпас бироя, агар дар телеграм ҳаррӯза чизое ки ман тайёр мекунам дар оҷа мепартом духтаро. дар ютуб дертар мебирояд, дар телеграм тезтар мебирояд. баъд ягон манзараҳои зебои Тоҷикистон мада махбул мешавад, видео мекунам. ягон ҷоҳа ке мерам, видео мекунам, мепартом дар оҷа. баъд духтарако савол метиҳанд, саволашонро ҷавоб метиҳам тез тез. инам хел хай телеграм каналам беҳтарин канале. метавонед ки дар оин подписатсия кунед. дар оҷа хай бо дӯстимона наздиктар мекунем. ҳаррӯза суҳбат мекунем дар оҷа. чӣ хеле ки дидем духтаро, зуволамона тунук кардем. ай ҳамун начинкаи худмон ки тайёр карда будем, ай ҳамун монда боз мепечонем. чӣ қадар ҳамин зуволатона тунук кунед, хушрӯвак мебиёяд. ғавзтар биёяд, ин қадар хушрӯ намебиёяд. инам хеле даҳаша хай хушрӯ маҳкам мекунем. ман об кардам, шуморо метавонед ки об бикунед, дилтон пур мешавад ки хушрӯ маҳкам ши даҳанаш. баъд инам хеле зиёдтиякша мегирен. баъд вилкакати ҳам хел гирдоша меҷиқен. ҳам як бигем ки ороиши зебо мешавад, ҳам даҳанаш хушрӯ маҳкам мешавад. вақте дар рӯған андохтем, ҳӯй намешавада. ина нигаҳ кунед чӣ қадар хушрӯ шид. ина ҷалакай мо рӯғана мондем. рӯғана гарм мекунем, хеле ҷӯши бад намекунем, нормални бошада. инам хеле дар рӯған меандозем. баъд як қушуқ қати рӯғана дар рӯи ҳамин партофтайн мегирем. нигаҳ кунед чӣ хеле пузирик пайдо кард, хушрӯ мешавад. ина ин тарафша ма гардондум. камтари дига меистад, сирхак мешавад. ина
бо и тарахша гардондум, чунки и қадар сирхаки банд наштаги буд. Ай ҳамин сабаб. Давҷа чӣ хеле ки шумо дидистед сиёлаф кадистам, ма айсу чебурек кадистам. Ҳам хел хай кори ҳаррӯзаи занҳои мо. Айсу мебинӣ ки пирашкӣ мекунанд, айсу як хӯроки дига мекунанд. Мамам хел давҷа сиёлаф кадистам, давҷа чебурек тайёр кадистам. Инам хел хай мисли дигар занҳо. Ина аллакай як дона чебурек мона пухтагим, дигариша печондестам, тинӯк кадестам. Даиҷа боша дигариша пухтестам, уҷада сиёлаф пухтестай. Хайнам хел кори мо пеш рафтестай. Нигаҳ кунед, хел сирхаки хушрӯ мекунед. бовар кунед, алаф қатъиан хел бамаза шуда ки ина бо ай рафти кор ҳар замон шумода нишон додестам ки ина хай даиҷа 3 дона пухтем, 4-умша пухтестем. Чебурекҳои мо калон калонай барои ами дар даруни лист, дар даруни сковородка чи ами як дона пухта метавонем. Ана иша ба дигар тарз печондум духтаро. Тинӯк кардум шаю, начинкамона мондум, ана ӯ дигари зуволаи тинӯк кадагимона дар болои ин мемонему, маҳкам мекунем рӯша. Ина даиҷа аллакай ма қариб ҳамаи чебурекҳома пухта гирифтагиам, ҳамин охиронаш мондагиай. Нигаҳ кунед чӣ қадар калон кардагиам. Чӣ хеле ки гуфтум ман саросима будам, барои ҳамин чебурекҳои калон кардум. Ина иша хеле кулула кардум ша. ана ин кулулашам беҳад хушрӯ омадагиай. Ҳоли баъд дар охири видео шумо нигоҳ кунед, ридагиам хушрӯ шудагиай.